28 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди ифтитоҳи як зумра иншооти нав ва мулоқот бо сокинони ноҳияи Рошқалъа ба шаҳри Хорух ташриф оварданд. Роҳбарият ва сокинони шаҳр пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо самимияти хоса истиқбол гирифтанд. ای باغبان زندگی ما خوش آمدید. با سایه همای نکوها خوش آمدید. پیک سعادت است کدوم شما مدام. ای پیشوا به شهر دلارا خوش آمدید. یک جا تشکر. сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Шуғнон нахост дар маркази ноҳия шаҳраки ваҳдат майдончаи муосири варзиширо мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Майдончаи варзишӣ барои бозии футболи хурд пешбинӣ гардида ба истиқболи ҷашни фархондаи 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби Федератсияи футболи мамлакат ҳамчун тӯҳфаи идона ба ҷавонону наврасони ин ноҳияи дурдаст тақдим гардид. Иттилоъ дода шуд ки майдончаи мазкур тибқи дархости сокинони маркази ноҳия бо беҳтарин шароиту имкониятҳои тамрин ва бозии футбол бунёд гардидааст. Барои машқ ё бозии шабона ҳам дар майдонча шароит муҳайё мебошад. Майдончао дар ҳудуди вилоят аз тарафи Федератсияи футбол бисёр сохта ба истифода дода шуданд, лекин ин майдонча боз ҳам бо як сифати баланд ва аз дигар майдончаҳо масоҳаташ ҳам каме калон мебошад. ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин ба варзишгарон тӯҳфаҳои хотиравӣ ва чанд адад туби футбол тақдим карда ба фаъолияти ин майдончаи варзишӣ оғоз бахшиданд. Бояд зикр намуд ки чун дигар бахшҳои муҳими иқтисоди миллӣ дастоварду комёбиҳои соҳаи варзиши ноҳияи Шуғнон низ ба замони соҳиб истиқлолӣ рост меояд. Тибқи маълумоти масъулони бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, айни ҳол дар ҳудуди ноҳияи Шуғнон як мактаби махсус ба 48 майдончаи хурди варзишӣ фаъолият мекунад. Чун дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ бештар аз 50% аҳолии ин ноҳияро ҷавонону наврасон ташкил медиҳанд ва табиист ки таваҷҷӯҳ ба соҳаи варзиш дар ноҳия хеле зиёд аст. Ифтитоҳи чунин як майдончаи замонавии варзишӣ ки дар ин минтақаи дурдаст назир надорад, шавқу ҳаваси наслҳои ҷавони ноҳияро ба тарзи ҳаёти солим боз ҳам бештар хоҳад кард. сентябр дар ноҳияи Шуғнон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар партави хислати башардӯстонаашон ба 35 нафар кӯдаки ятиму бепарастор ва маъюб тӯҳфаҳои идона тақдим карданд. Тӯҳфаҳои президенти мамлакат аз сару либоси мактабӣ ва шириниҳо иборат буд. Аз рӯи маълумоти мақомоти ҳифзи иҷтимоии аҳолии ноҳияи Шуғнон, дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бо дастури бевоситаи пешвои миллат ба ин кӯдакони ятим сару либоси зимистона ҳам тақдим гардида буд. Аз шумораи умумии кӯдакони ятим ва маъюбе ки дар мулоқоти президенти мамлакат ҳузур доштанд, 17 нафарашон ятими кул ва 18 каси дигар кӯдакони маъюб буданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми суҳбат бо кӯдакон тибқи хислати башардӯстонаашон онҳоро дилбардорӣ карданд ва иброз доштанд ки давлату ҳукумати мамлакат ҳеҷ гоҳ ва дар ягон ҳолат онҳоро танҳо намегузорад ва ҳамеша дар кору рӯзгорашон дастгири онҳо хоҳад буд. Дар ҷавоб ба ғамхориҳои ҳукумати мамлакат шуморо низ зарур аст ки бештару амиқтар илму ҳунар омӯзед ва дар оянда барои рушди ватани аҷдодиамон саҳми муносиби худро гузоред, таъкид карданд пешвои миллат.
آدم شکرانه یک لحظه زندگی کردن نکن. ما شما را دائما کمک میکنیم، همکاری میکنیم، تربیت میکنیم، بالایی میرسانیم و حیاتی مستقلانه که توسعه میکنیم. شما خوانید خب شرایط استفاده برید در مکتب‌های میانه تحصیل خوب و اعلی داشته باشید. همین سال صدها نفر که از برادران شما حرکت عنوان دانشجویی را مشترک کردیدند و در دانشگاه و دانشگاه‌های بالای مملکت همچون دانشجو تحصیل کرده ایستادند. هر کدام شما البته با کمالات رسیدن ذوق پیدا میکنید و این یا آن کسب هنر را در همین لحظه شما باید خوانید. وقتی که دانشجو شدید یا اگر لیسه کالج دیگر رفتید سواد داشته باشید اذیت نمیکشید. در پیش همسالهای دخترتان شرط نمیکنید. یعنی در کجایی که نباشید سواد داشتن دارید. دانش خوب داشتن دارید. وقتی که انسان کسب هنری خوب دارد در زندگی خارزار نمیشد و کسی محتاج هم نمیگردد. برای همین وقتی غنیمت استفاده برید پند و نصیحت‌های آموزگاران مربیان اهمیتی اولین درجاتی. خب در آزمون‌هایی که ما اعلام کرده هستیم فعالانه اشتراک کنید. اگر اشتراک کرده نتوانید بلکه غیر برنامه‌های درسی، کتاب‌های درسی و خواندن کتاب‌های بدیهی مشغول شدید. شعور که آدم‌ها حسی می‌کنند، انسان را سخنان می‌کنند، سخنورد می‌کنند. кӯдакону наврасони ятим дар суҳбат бо президенти мамлакат аз дастгириҳои пайвастаи ҳукумати кишвар изҳори миннатдорӣ баён карданд. махсусан таваҷҷӯҳи доимии пешвои миллат умеди онҳоро ба ояндаи хубу босаодат қавитар гардонидааст. ҳамин буд ки ҳангоми мулоқот ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон изҳори сипос намуда қавл доданд ки дар зиндагии худ ҳидоятҳои хиратмандонаи пешвои миллатро дар амал татбиқ хоҳанд кард ва ҳастии худро ба рушду инкишофи тоҷикистони азиз хоҳанд бахшид. 28 сентябр асосгузори сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар маркази маъмурии ноҳияи шуғнон шаҳраки ваҳдат бинои нави маъмурии шуъбаи агентии меҳнат муҳоҷират ва шуғли аҳолиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иттилоъ дода шуд ки бинои замонавӣ аз ду ошуна ва таххона иборат мебошад. дар рӯзҳои ҷашни 30 солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мавриди истифода қарор гирифтани он рӯҳияи мардумро боз ҳам болида гардонид. ҳама ҳуҷраҳои корӣ бо мебел ва дигар таҷҳизоти муосири корӣ ҷиҳозонда шудааст ки ба фаъолияти босамари ҳамарӯзаи кормандони шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ, бахши хадамоти муҳоҷират ва филиали муассисаи давлатии маркази таълими калонсолони тоҷикистон дар ноҳияи шуғнон мусоидат менамояд. имрӯз дар ноҳияи шуғнон боз як бинои маъмурии шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ бо иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон мавриди истифода қарор дода шуд. бинои шуъбаи агентии меҳнат муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар ноҳияи шуғнон минбаъд шумораи ҳарчи бештари касбомӯзонро дар синфхонаҳои дорои шароити хуби ҳунаромӯзӣ аз рӯи ихтисосҳои сангтарош, бинокор, қанот, дӯзанда, орӯйшгари мӯю рӯй, ҳунарҳои мардумӣ ва омӯзиши забонҳои хориҷиву технологияи компютериро фаро гирифта мешавад. имрӯзо бисёр бонувону занони хонанишин با اقدام پیشوای ملت را جانبداری نموده با هیهای هنرهای مردمی با جرا بافی تاق دوزی و همچنین هنرهای مردمی مثلا مور بافی مشغول هستند. تشکر به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان که برای ما چنین شرایط‌های خوب مهیا کرده است. با президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки ҳамасола зиёда 200 нафар шахсони бешуғл дар шуъбаи агентии меҳнат муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ба касбомӯзӣ ҷалб шуда нафарони бешуғл метавонанд дар муддати 2-3 моҳ соҳиби ихтисоси дуздоштаашон гарданд. آمدی مهمان ما خوش
آمدی آمدی مهمان ما دوستان ما خوش آمدی آمدی مهمان ما شمس تخیر سرغیاز آمدی مهمان ما هر غیاز از عشقگان آمدی مهمان ما سیدی آخر زمان آمدی مهمان ما آخر زمان خوش آمدی آمدی مهمان ما آخر زمان خوش آمدی آمدی مهمان майдони парчами давлатӣ дар масоҳати 2300 метри мураббаъ доман гусурда маблағгузории иншооти муҳими ноҳияро мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шуғнон ба зимма дорад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо тарҳи лоиҳаи бунёди майдони парчами давлатии сохтмончиёнро ба риояи қоидаҳои меъморию шаҳрсозӣ ҳидоят намуда, барои зебову чароғон гардондани ҳудуди иншоот ба онҳо дастуру супоришҳои мушаххас доданд. Лоиҳаи бунёди майдони парчами давлатӣ дар дораи дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯй кор омада, дар радифи ноҳияҳои Дарвозу Ванҷ, Рӯшон ва шаҳри Хоруғ бо арзиши 1,2 миллион сомонӣ сохта мешавад. дар қатори дигар иншоотҳои аҳамияти иҷтимоӣ иқтисодӣ дошта, имрӯз аз тарафи пешвои муаззами миллат санги асоси сохтмони майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази ноҳияи Шуғнон шаҳраки Ваҳдат гузошта шуд. арзиши лоиҳавии сохтмони ин майдони парчами давлатӣ 1,2 миллион сомониро ташкил медиҳад ва лоиҳа аллакай омода гардидааст. масоҳати умумии майдони парчами давлатии шаҳраки Ваҳдат 3357 метри мураббаъро ташкил медиҳад. роҳравҳои ҳудуди майдон дар масоҳати 1037 метри мураббаъ сафолакпӯш карда мешавад ва дар шафати он фавораи замонавӣ чароғакҳои равшандиҳанда насб карда мешаванд ки ҳангоми сайру гашти шабонаи сокинони ноҳия ва меҳмонон хеле зебо ба назар хоҳад расид. зикр шуд ки майдони парчами давлатӣ бо дар назардошти ташкили макони фароғату истироҳат ва сайру гашти сокинону меҳмонон бунёд шуда аз ҳарду ҷониб бо чароғакҳои равшанидиҳанда ва фавораҳо зебу зина дода мешавад ки ба маркази маъмурии ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳусни тоза зам хоҳад кард. Сутунпояи парчами давлатӣ бо баландии 30 метр бунёд мегардад. Паҳнои матои парчам 4 ва дарозияш 8 метрро ташкил менамояд. ноҳияи Шуғнон 70 соли даврони собиқ иттиҳоди шӯравӣ ва зиёда аз 20 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон маркази маъмурӣ надошт ва бо дастгирии бевоситаи пешвои муаззами миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ танҳо соли 2010 бо бевосита бо иштироки пешвои муаззами миллат шаҳраки навбунёди Ваҳдат таъсис дода шуд ва имрӯз бо як шаҳраки беҳтарини на ин ки вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, балки шаҳраки беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон табдил ёфтааст. ва имрӯз бо бунёд гардидани биноҳои маъмурӣ ва марказҳои хизматрасонии маишӣ ва дигар иншоотҳои аҳамияти иқтисодию иҷтимоӣ дошта, шаҳрак рӯз аз рӯз зебову таровати зебо ба бар карда истодааст. чунин раванди корҳои ободонӣ дар ноҳияи Шуғнон аз дастгирию пуштибонии пайвастаи давлат ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳодат медиҳад. ин дар навбати худ сокинони ноҳияро барои анҷом додани амалҳои бузурги созандагию бунёдкорӣ ҳидоят хоҳад кард. 28 сентябр дар шаҳраки Ваҳдати ноҳияи Шуғнон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як майдончаи варзишӣ ва маркази захиравиро ифтитоҳ карданд. иншооти варзишӣ дар доираи ҳамкориҳои судманди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамдастӣ бо шарикони рушд бо харҷи наздики $100,000 амрикоӣ сохта шудааст. иншооти навбунёд аз амборхона иборат буда, дар он барои аз 50 то 100 нафар муосиртарин таҷҳизоти наҷотдиҳӣ, амволи рӯзгор барои аҳолӣ аз офати табиӣ зарардида дар ҳолати рух додани ҳолатҳои фавқулода ҷой дода мешавад.
пудрачӣ иншооти варзишӣ ва маркази захиравӣ дар ноҳияи шуғнон ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди хок буда дар ҷараёни корҳои сохтмонӣ беш аз 100 нафар ҷавонони ноҳия ба кор ҷалб гардиданд. майдончаи варзишӣ дар баробари ба варзиш ҷалб намудани насли ҷавони ноҳия ҳамчун паноҳгоҳ дар вақти ҳолатҳои фавқулода барои кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон хизмат хоҳад намуд. ҷавонони саодатманди ноҳия аз дастгириҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати фароҳам овардани шароитҳои муосир барои равнақи соҳаи варзиш дар ноҳия изҳори миннатдорӣ намуданд, зеро дар баробари рушди иқтисоду иҷтимоиёти ноҳия соҳаи варзиш низ дар ноҳияи шуғнон дар зарфи 30 соли даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон рушд намудааст.